кам тасаввурот дорам дар ин. ВИЧ вируси норасоии мас'улияти бадан. аз куҷо пайдо шудааст ин? аввал дар маймунҳо буд, вале оҳиста оҳиста қобилияти инсонҳоро ҳам зарар кардан қудрат пайдо кард, яъне генаш дигар шуд. дуруст аст ки вируси ВИЧ аз тариқи оғӯш, буса, каннор гирифтан, маслан аз як табақ хӯрок хӯрдан, дар як ҷой зиндагӣ кардан, аз як ҳаво нафас кашидан ҳам мегузарад. Нодуруст аст, ин намегузарад. се восита дорад. Якум воситааш ин воситаи тариқи хунӣ мегузарад, масалан. Дуюм воситааш ин аз модар ба кӯдак мегузарад ва сеюм воситааш ин тариқи алоқаи ҷинсӣ. фароне ки гирифтори ВИЧ ҳастанд ба яъне ки ҳам хоба ё ин ки нафари шавҳар ё ки нафари наздики худ ҳамин хабарро намерасонанд, намегӯянд ва огаҳ намекунанд, ягон ҷавобгарии ҷиноӣ вуҷуд дорад? албатта ӯ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, баро ки худ каси дигарро низ ба ҳамин беморӣ гирифтор мекунад. Масалан, ВИЧе ки дар аввал тавбат нашуд, баъд ба СПИД оварда мерасонад. Ба ҳар ҳол эҳтиёт кардан мумкин аст, не ки бо чашми бад онҳоро нигоҳ кардан ба фикри ман чизи хуб нест.